این تلفن است که به نرخ خودش топ арзанда. Телефони Poco X6 Pro. Процессорш бошад MediaTek Dimensity. Дизайни ин телефон орзуи iPhone 16 Pro Max буд. Видеоро та охира тамошо кунед. ҳозир дар давоми видео олин характеристикаи ана ҳамин телефона мефаҳмед. Салом алейкум дӯстон. Рӯзи ҳамагитон бохайр бошад. ранги ҳамавақта қадшумон бо Умедҷон ва шумо қарор доред на канали Умедҷон Техноблог. Дӯстони азиз, абзоре ки имрӯз мо қадди шумо мекунем, ин абзори телефони Poco X6 Pro 5G. Чиқадр гидесен? Телефони X6 Pro соли гузашта дар канали пешинам дар бораи X5 Pro абзор карда будам. Аллакай сол дар бораи Poco X6 Pro. Ба ҳамин хотир дар канал обуна шуда монед, шутобе ки навигариро пай дар пай шуда рафтан гирад. Ва ҳозир телефона инсол мекушоем. Дальше дар бораи характеристикаш ва комплектасияи телефон гап бизанем. Чиқадр гидесен? Коробкаш, как всегда, ранги дига поколенияи пешинаш, коробкаш сиёҳ ва свети сиёҳу зард, мақсад свети бренди Poco ай худаш. Ва чиқадр гидесен? Poco X6 телефоне ки дар дасти мо оперативкаи 12 ба 512 гигабайтай. ҳамин сол яъне ки популярни шид оперативкаи 12 гигабайта ва яъне ки Samsung ам буровард, Redmi ам буровард, даже Poco ам ҳамин оперативкаи 12 гигабайтаро буровард. ва комплектасияш да бошад, иҷа да бошад симча барои сим-карта буровардан, документатсия и чехоли сиёҳ. Дар соли 2024 компанияи Xiaomi, телефоное ки компанияи Xiaomi ба пешниҳоди мардум шида буданд, ҳамаи ваё дар комплекташон чихол доранд, чихоли ҳам хеле хоки, яъне ки сери доранд ва инам бошад яке ҳамон чихоло ба ҳисоб меравад ки дар комплектасияш ҳаст. ва телефончаи худаш, телефончаи ҳозираш як тараф меояд, комплектасияш хати аввал шинос мешавем. Чиқадр гидесен? дар комплектасияш бошад блоки 67 ватта бистра зарядка дорад ки телефон дар байни 50-55 дақиқа ай 0 то 100% пур карда ба шуморо метиҳад. ва ин телефон бошад ишо дар комплектасияш хай бо кабел дорад. Кабели Type-C бистра зарядка. Чизе ки дар комплект худаш мебурад ҳамин чизоай, дига ҳечи надорад. ва нака телефонро хушо мебинем. Якчанд информатсияҳои дар курира дар рӯи қоғази телефон, яъне ки упаковкаи телефон нишон додагӣ. Чиқадр ки ҳозир шумо дидесен? Poco X6 Pro, MediaTek Dimensity 8300 Ultra, экран бошад Crystal Res 1020 ГГц экран кор мекунад ва Flow AMOLED, яъне ки экран AMOLED 64 мегапиксел камера дорад. И 64 ватта бистра зарядка, 5000 мАч батарейка. Хоб, дӯстони азиз, нигоҳ кунем. Телефоне ки дар дасти мо шумо дидесен, ин телефони Poco X6 Pro ай свети сиёҳ шад. Ай телефон бошад се расцветка мешавад, свети сери, свети сиёҳ ва свети кабуд зард. ай телефон, дӯстони азиз, се расцветка мешавад, свети сери, свети сиёҳ ва свети зард мешавад. Дӯстони азиз, свети зард бошад хафои ранги эка кожаи ва дутаи дигараш бошад просто глянсивиай, как глянияй, ва и сиёҳ дигараш бошад сери, яъне ки хокиста ранг. ва камерои телефон чиқадр гидесен? Ҷойгиршавии камерош бениҳоят содда ва бениҳоят хушук ҷойгир шудага. Телефон бениҳоят тонкиай ва камерош ҳам бошад ҳамчунин тонки сохтагиан камероша. Камераш бошад модули камерои ақиб 64 мегапиксел, яъне ки мегапиксел 64 мегапиксели асосии камераш, дута дига камера ёйрасон дорад. Якаш бошад 8 мегапиксел ва дигараш бошад 5 мегапиксела ташкил мекунад камераи асосии телефон. Камераи асосӣ барои чи агар 64 мегапиксел гуфта савол дошта бошен, дӯстони азиз, як чизро ба хотир гирем ки ин телефон асонои барои бозӣ, яъне ки барои истифода бурдани бозингаро, яъне ки игравой телефон пешниҳод шудага. Ба ҳамин ҳисоб асонои фокуса дар процессор задагиан дар камера не. Ба ҳамин ҳисоб камераи стандарт барои телефонои игравой ки 64 мегапиксел в данный момент дар бозор, яъне ки нарх, бигем ки стандарт камера 64 мегапиксел, ба ҳамин ҳисоб дар ин телефон камераи 64 мегапиксела мондагӣ, яъне ки нормални сиёмка мекунад. Ман фикр мекунам ки метавонад ки свободна қати камераи 108 мегапикселе ки дар Redmi нависондагӣ свободна қати ва ё конкуренсия карда метавонад. Камераш да гап нест. ва фронтални камераи телефон бошад 16 мегапиксел, 16 мегапиксел фронтални камераш дар рӯи телефон бошад заводской пленка задагиай. Яъне ки компанияи Redmi ҳамаи моделошда аллакай заводской пленка ай аввал зада омадеса ва ҳолиам зада рафтеса. Бо худо медонад ки ин пленкаҳоро кай айбозӣ мебарад. Гитожа расход ва рӯйвая. дар Россия қарор дорем, телефонои нав ва ба гарантияра якҷо харидорӣ карданро намедонед. Барои ҳалли ин мо ба шумо кӯмак мерасонем. Магазин Realphone дар шаҳри Москва қарор дорад ки дар магазин ҳамаи моделҳои нав дар фурӯш ҳаст. Samsung, Realme, Tecno, Infinix, албатта ҳамаи телефонҳо нав
ва бо 1 сол гарантия. Вақте ки телефон харидорӣ мекунед, албатта соҳиби туҳфа ҳам мешавед. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Россия ва Тоҷикистон ҳам ҳаст. Агар ки шумо худтон омада ай магазин харидорӣ кардан хоҳед, адресҳои мо шаҳри Москва, метро Бутырский, 4-ум выход, торговый центр Зеленый. ва дар қисмати поён бошад ҷои сим-карта, слоти сим-карта дорад. Слоти сим-карта 1 дар поёнда бошад. Дар бари ҳамин слоти сим-карта микрофонай. Соли гузашта не дар поколенияи Samsung A53 хато накунам. Дар поколенияи Samsung A53 Samsung ранги ҳамин Poco ошибка карда буд. Ошибкаш чи буд ки дута шикофие ки ҳамин сим-карта десен, ин инҷа ҳозир чаки заржи ҳамин шикофи шумо тофтеса, мақсад натофтеса намедонам. Мақсад микрофон қатъи слоти сим-карта бар ба бар монаган. Дар баъзе ҳолатҳо одамо хато мекунану сӯзанака ба ҷои дар сим-карта бизананд, дар ҷои микрофон мезананд ва мутаассифона микрофон ай кор мемонад. Инам як роҳи бигем ки маркетинг, як роҳи аксессуар фурӯхтан, яки запчаст фурӯхтанашам шинанаш мумкин аст. Лекин агар ки ҷоша иваз кунанд дар дигар қисмат бизананд ҳамин ҷои сим-карташа, бениҳоят хубтар мешавад. Уфта фикр мекунам ба хотир оне ки агар ки дар қисмати боло занаш масалан ҷоша иваз кунад, мо хубтар мешавад. Масалан клиент просто так микрофони нава намесӯзонад ёки вайрон намекунад. Ва ҳамин хатогиро ки Samsung фаҳмид, дар поколенияи Samsung A54 ва 55 ҷоша иваз кард, дар қисмати боло карда будакша. Умедворам ки Redmi-рам ёки Poco-рам ин хатогиро мефаҳманд ва албатта ҷоша иваз мекунад. ҷои зарямнакш бошад Type-C ва колонкаш як қисмати поён дорад ва як қисмати боло дута колонка дорад. Яъне ки колонкае ки дар ин телефон истифода бурдагиаст стерео динамикай ва дар қисмати рост бошад чиқайк десен кнопкаи хомӯшкунак, кнопкаи пастбаландкунак ва отпечатки палеси телефон бошад дар рӯи экранша, ба хотири оне ки экрани AMOLED ай. Вақте ки экран агар ки AMOLED бошад, отпечатки палец дар рӯи экрани телефон монда мешавад. Ҳозир бошад ман шуморо нишон медиҳам отпечатки палец. Вақте ки медорем отпечатки палец мондан мехоҳем дар ҳамин телефоне ки мисол дар дасти мо Poco, вақте ки мо мехоҳем ки дар ин телефон отпечатки палец монем, так парол пример, да, нигоҳ кунед. Отпечатки палец мондан ки хоҳем, отпечатки палец дар рӯи экрани телефон худша, яъне ки вақте ки экран гуфтам ки кайсташа яки нахсар ки бошад, албатта отпечатки палец дар рӯи экран монда мешавад. Дӯстони азиз, дар ин характеристикаи телефон қати агар ки шиносем, пешаи характеристика дар ин қисмати тарафи рост бошад чап, то есть ягон чиз нест, пустой, ва дар қисмати боло бошад барои идора кардани пульт датчик дорад ва ҷои микрофон дорад. Қисмати пеш бошад майда ки дига камерай. Ин дизайни хубиш бошад, бениҳоят рамка тонки истифода бурдагиа. Агар ки ба ёдтон бошад, як телефон буд, телефони Honor X8a, хато накунам, телефони Honor X8a бениҳоят рамкаша тонки карда буд, дизайншам ба ҳамун қариб ки монандай. Ин қариб ки баъди 6-7 моҳ баъди вай телефон баромадагиа, лекин дизайни рамка тонкигиша гап нест. Реально тонки экрана рамкаш бениҳоят тонки бадай. Дӯстони азиз, нигоҳ кунед. Ҳозир як чизтон гап мезанам, характеристикаша нишонтон медиҳам. Характеристикаи телефон қати агар шинос шавем, памяти телефон чиқар гуфтем 512 гигабайташ дар дасти май, оперативаи 12-аш ва характеристикаи телефон бошад телефония, так обновить, хранение, да, ҳозир так, версия, подробные характеристики. Нигоҳ кунед. Подробная информация и характеристика. Оперативаи 12, яъне бо плюс 6 дорад, оперативаи дигариш бошад, бо плюс 6 зиёд карда мешавад. Процессори телефон бошад Mediatek Dimensity 8300 Ultra ва 335 ГГц кор мекунад. яъне ки як экрани ҳамин телефон, яъне ки процессори коркунии ҳамин телефон 335 ГГц кор мекунад. Телефоне ки обычно мисол ҳозир намедонам дар бозор, дар тренда бигем ёки дар бозор уже мардум ҳамин чиза талабот дошта ҳаст. Бисёри телефоне ки ҳозир аллакай мардум истифода бурдаста, яъне ки процессориш бошад 2 ГГц ёки 2.4 ГГц. Ин телефон процессориш бошад 335 ГГц. яъне ки мощности и бақувваттара. Яъне обычно агар бигем ки мотори мошин агар ҳисоб бигирем, мотори мошин ҳозир стандарт барои мардум агар 2 бошад, ҳаст ки моторое ки 2.5, 3.6 ёки 4. Мотори стандарт агар ки мошин телефон да бошад 2.4 бошад ёки 2.2 бошад, бошад 3.32 ГГц. Дӯстони азиз, ва версияи андроиди телефон бошад 14
Android 14 хати кор мекунад ва 8 ядра процессор дорад. Дӯстони азиз, як тавсиятон метавонем шумода ҳаракат кунем ки памяти баландтар харидорӣ кунем. Минимум 256, максимал бошад 512 ёки айвая баландтар агар имконияш бошад харидорӣ кунем. Если шумо ният дошта бошед ки телефона 1 сол истифода барем. Ба хотири чӣ? Ба хотири оне ки мисол телефона шумо агар ҳамин аппарата хариден, мисол шумо агар ҳаминро 1 сол истифода бурдан хоҳед, 256 гигабайт и албатта шумода камӣ мекунад. Ба ҳамин хотир дар булош 1000 рубл ё 2000 рубл монда 512 гигабайташа харидорӣ кунед шумода хубтар аст. Ба хотири оне чӣ? Ба хотири оне ки мисол ин телефоное ки ҳозир буромадааст дар соли 2024 ҷои флешкарта надорад. Яъне ки шумо дар панели флешкарта монда наметавонед, маҷбур мешавед ки телефонтона иваз кунед. Яъне ки инам як роҳи маркетинг аст, як роҳи фурӯхтани модели нави телефонҳоанд. Баъд дӯстони азиз, бисёритон савол метиҳед ки барои чӣ дигар телефонҳои Poco X4 Pro, X5 Pro намебарояд ёки намешавад? Ба хотири оне ки дӯстони азиз, як чизро фаҳмида бигиред. Агар ки компанияи Poco поколенияи пешинаша фурӯхтона сар кунад, ягон вақт вай наметавонад ки поколенияи яъне ки модели навбаровардагии телефонша бисёртар бифурӯшад. Обични ҳамин чиза ба инобат бигиред. Просто агар ки компанияи Poco X4, X5 Pro-ро ба фурӯш бурорад, яъне ки бо сохта буровардан гирад, наметавонад ки телефони Poco X6 Pro-ша ёки поколенияи X6-ша ба фурӯш бурорад ёки савдоша бисёртар кунад. Ба ҳамин ҳисоб баъде ки ин поколения мебурояд, уша аллакай фурӯши ёки сохтани дигар поколенияро бас мекунад. Ба ҳамин хотир дӯстони азиз, ҳамон вақт ҳаракат кунед моделҳои нав ва памяти баланд, характеристикаи баландтара барои худтон харидорӣ кунед. Телефон аз то харидорӣ мекунӣ, хеле хизматат мерасонад. Раҳмат калон ки дӯстон видеоро то аҳна ҳаминҷаро тамошо кардем ва дар комментария боша фикрҳои худтон нисбати ҳамин телефон нависед. Чӣ хел телефон аст, чӣ хел телефон нест ва худо хоҳад дар давоми видео, дар дигар видеомо ҳаракат мекунем ки дигар намуди поколениҳоро барои шумо обзор карда бураем ва дар видео лайк монед, дар канал лутф нашидан аётон набурад. Саломат бошед. Хати шумо буд Умедҷон ва магазини Realphone.